Алейкум бародаро бисёри шумо самиван мепурсидед. Самиван 100% оригинал 60 мода 8-12 килограмма курс лечения штепачка истифода мебаред. Фарбӣ мекунам. Марҳамат бародаро кадмида дар корша занг зонед ба ҳама шаҳрҳоро дастафка мекунем. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарони қандам, ҷавонони маҳтарам, духтаракҳои хушрӯ ва бачакҳои безеб. қурби асъори миллӣ имрӯз барои 27 октябр тақдим мегардад. 100 евро дар ҳамин Россияи девона 9959 рубл ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар Москов 9421 рубл. бародарони азизи муҳтарам, ирӯз хушхабар ё ин ки хабари бад видеоро то охирон тамошо мекунем, мефаҳмем. 100 евро дар душанбе 1153 сомонӣ ва $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар кулоб 1091 сомонӣ. як дона 5000 рубла агар ҳозир дар ҳамаи кортҳои миллӣ равон кунен 580 сомонӣ. ин маълуме ки курс ками поён фуромад. бонки Эмон Интернешнл 116 сомонӣ. мардум чӣ кор карданша намедонад. душанбе сити 115 сомону 50 дирҳам. Коммерсбанк 116 сомонӣ. лайкҳоро мегузорем дӯстони азиз. канала дастгирӣ мекунем. Тавҳидбонк 116 сомонӣ. бародарони қандам, имрӯз дар Москва як гала барф боридай. 1000 рубле дар бонки Эсхата 115 сомону 50 дирҳам. бонки навбати мо ва дигар бонкҳои имрӯза 116 сомонӣ.